салом тамошобинони бисёр азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи навбатии Олиҳаро манзури шумо мегардонем. Меҳмони имрӯзаи барномаи мо муовини директори агентии обуҳавошиносӣ Ҷамила Байдуллоева ҳастанд. Бону Ҷамила, хуш омадед ба барнома. Ташаккури зиёд ки омадед, даъвати моро пазируфтед. Чӣ сабаб шуд ки Ҷамила бону пешаи муҳандисиро интихоб карданд? дар вақти донишҷӯӣ, вақте ки ба факултаи механика ва математика соли 1984 дохил шудам, ҳанӯзам ман намедонистам ки ман муҳандис мешавам ё мумкин ки ман муаллимаи риёзиёт мешавам, математика мешавам. лекин дар вақти донишҷӯӣ аллакай яъне ки ин як ихтисоси нав, яъне ки барномасоз ин як ихтисоси нав буд солҳои 80. Бинобар ин бисёр кӯшиш мекардам ки пурра аз худ кунам ва соли 89 донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хат кардам ва баъдан саволе ба миён омад ки куҷо равам, чӣ кор кунам. Ва ин солҳои охири 80 буд ва ман ба шаҳри Бохтар ба маркази ҳавосанҷӣ, боду ҳавосанҷӣ вилояти Хатлон яъне ки ба кор рафтам ва 3-4 моҳ ман ҳамчун шогирд ва дидам ки бисёр нозикиҳо дорад, яъне ки аз худ кардани ҷараёнои атмосферӣ, ҳамаи он параметрҳо ё ин ки ҳодисаҳое ки дар атмосфера рух медиҳанд. Ҳамчун математик ва барномасоз малакай бисёр чизо барои ман фаҳмо буд, вале ҷиҳати физикӣ, яъне ки аз ҷиҳати физикӣ, ҷуғрофӣ, аз худ кардани ҳаракати анбӯҳи ҳавое ки аз ягон минтақа ба минтақаи дигар ҳаракат мекунад, якбора шиддат гирифтани шамол, куҷо намнокӣ аз куҷо пайдо мешавад ва сабабгори пайдошавии абриҳо чӣ мешавад, барои ман бисёр яъне ки ба дилам яъне ки писанд омад ва ман хостам ки яъне ки дар ин соҳа кор кунам. Вале афсӯс аст ки солҳои 90 вақте ки ҷанги шаҳрвандӣ шуд ва худо раҳмати падари ман аз ин дунё падруд гуфтанд ва рафтанд, ман боз ба вилояти Бадахшон баргаштам то ин ки дар пеши модарам бошам ва дигар фарзандое, чунки мо фарзандои калони хона будем, дар хона 8 фарзанд, 5 духтар, 3 бача. Бинобар ин бисёр мехостам ки модари худамро дастгирӣ кунам ва бинобар ин як муҳлати кӯтоҳ ман ба Бадахшон баргаштам ва баъдан боз ба шаҳри Душанбе омадам ва соли 94 то имрӯз яъне ки 28 сол дар агентии обуҳавошиносӣ фаъолият ва кор мекунам. бале, бону Ҷамила, шумо 28 сол фаъолияти корӣ доред, яъне ки нозукиҳои ин касбро ончунон аз худ кардед ки худро бе ин касб тасаввур карда наметавонед. умуман рӯзи ман яъне ки саҳари ман аз осмон сар мешавад, ман албатта берун мебарам, осмонро як нигоҳ мекунам, кадом абрҳо, ҳамаи абрҳо дар одамо фикр мекунанд ки абрҳо ҳамаш якхела ё тӯдаан хеле, лекин агар мо аз рӯи ихтисос гирем, абрҳо якчанд то 100 номгӯ доранд, зиёда 100 номгӯ ҳаст. вақте ки ман мебарам кӯча баромада ҳаракат мекунам, ягон рафтаи хеле сайру гаштам кунам, фақат осмонро нигоҳ мекунам. вақте ки ман номгӯи абрҳо пайдо мешавад ё шакли гуногун онҳо пайдо мешавад, ман мегӯям ваҳ пагаҳ борон мешавад. баъд ҳамраҳо ё модарам ё хоҳарам мепурсанд чӣ вақт ин абрҳои нигоҳ карда дарам мегӯӣ ки борон мешавад ё абрҳои тӯдаи борони селӣ ё зимибор. ман гуфтам ки ҳар як абр аломати худаша дорад. вақте ки пайдоиши вай нишонаи дигаргун шудани вазъи ҳаво мегардад. бинобар ин зиндагии ман ин боду ҳаво аст, ин ҷараёнои атмосферӣ аст ва куллан зиндагии ман вобастагӣ дорад ба ҳамин соҳаи мо. касби худро бисёр дӯст медоред. бовар кунед ки солҳои 90 дар ин соҳа кор кардан ҳар касам намехост ва ман бонуи аввали тоҷик ҳастам ки ба ин корхона омадам ва меҳри зиёде пайдо кардам ва мехостам ки дар ин соҳа кор кунам ва хушбахтона мана сол ба сол бонуҳои бисёри тоҷик дар ин соҳа фаъолият мекунанд, шогирдони бисёрам дорем ва дар баробари ин бо 18 сол дар кафедраи метеорология ва иқлимшиносӣ дар факултаи физика ҳамчун муаллимаи фанҳои махсус яъне ки фаъолият кардам, кор кардам. аз корҳои дипломиам шогирдон менавистанд, корҳои курсирам менавистанд ва
бисёр хурсандам ки яъне ки бачаҳо духтарои ҷавони тоҷик ба ин касбе ки ман интихоб кардам ва касбе ки дар агентӣ худаш зиёда аз 90 сол фаъолият дорад дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва нуқтаҳои ҳавосанҷӣ ҳастанд ки зиёда аз 130 сол фаъолият доранд. аз он ҷумла хуҷанд, мурғоб, хорух, панҷакент, истаравшан. Инҳо стансҳое ҳастанд ки ё ин ки нуқтаҳои ҳавосанҷӣ ҳастанд ки зиёда аз 130 сол фаъолият доранд. бинед ки яъне ки аз як асри ҳам зиёд, лекин худи агентӣ бошад аз соли 1926 ки ташкил ёфт, мана зиёда аз 95 сол аст ки фаъолияти кории агентии мо дар ҷумҳурӣ аст. чун имрӯз шумо роҳбар шудед, ба ҳайси роҳбар фаъолият мекунед дар агентии обу ҳавошиносӣ, хоҳишмандон зиёд ҳастанд аз ҳисоби бонувон? албатта 50% ё ин ки мумкин ки аз 50% камтар зиёдтар дар агентии обушиносӣ занон фаъолият мекунанд. танҳо дар бахшҳои махсусе ё ин ки ҷудогона зан фаъолият намекунад. аз он ҷумла дар соҳаи обшиносӣ, гарчанде ки як зебодухтари мо дар онҷо кор мекунад, лекин асосан дар шӯъбаи обшиносӣ бачаҳо кор мекунанд, чунки бо дарёҳо, ҳавзаи кӯлҳо, бо обанборҳо сарукор доранд. бинобар ин асосан писарбачаҳо кор мекунанд. дар дигар шӯъбаҳо асосан духтаро фаъолият мекунанд, ки ин хурсандии имрӯзаи мо аст. ҳастанд духтарони ҷавон ки баъд аз хатми мактабҳои олӣ ба шумо муроҷиат мекунанд ва хоҳиши дар ҳамин агентии обу ҳавошиносӣ кор карданро доранд? албатта бисёр духтарои ҷавон баъди хатми факултаҳои донишкадаи давлатии Тоҷикистон, факултаи ҷуғрофия, факултаи ё ин ки физика, математика, асосан мо ба чунин мутахассисон ниёз дорем. бинобар ин чунки фаъолияти кории мо асосан аз ҷуғрофия, аз яъне ки ҳамчун эколого метавонанд ба корхонаи омада кор фаъолият кунанд, математика, физика, чунки нозукиҳои асосӣ яъне ки дар солҳои охир, дар 10 солҳои охир дар тамоми дунё моделҳои математикӣ, пешгӯии вазъи боду ҳаво бисёр тараққӣ карда истодааст ва аз барномаҳои гуногуни компютерӣ истифода бурда. бинобар ин ба мо бисёр мутахассисон ин соҳа бисёр мо муҳтоҷ ҳастем ва ниёз доранд. бинобар ин духтарҷавоное ки факултаҳои гуногунро хатм мекунанд, асосан дар бахше ки мо ба бисёртар яъне ки наздик аст, омада кор фаъолият мекунанд ва иқлимшиносӣ ҳам яке аз равандҳои пешсафи замони ҳозир аст, чунки тағйирёбии иқлим ва нуқсонҳои тағйир ёфтани яъне ки вазъи ҳаво, тағйир ёфтани яъне ки иқлими кураи замин, не ки худи Тоҷикистон бисёр аҷоиб аст, яъне ки бинобар ин бисёр духтарҷавонҳо ин самтро интихоб мекунанд. яъне ки барои баландбардоштани савияи дониши онҳо мутахассиси ҳамин соха омода кардан курсҳои махсус ҳаст? албатта дар агентӣ, дар худи агентӣ ҳам мо курсҳои бозомӯзӣ мегузаронем, яъне ки собиқадорони ҳамин соҳа курсҳои гуногунро мегузаронем. инчунин дар агентии обушиносӣ ҳамасола танҳо 2 соли охир камтар мо ин курсҳо камтар шуданд, чунки ҳамагон медонем ки COVID-19 чӣ хел дар кураи замин ба як қатор монеаҳо оварда расон, лекин боз мана оҳиста оҳиста мо шогирдони мо, кормандони мо чӣ дар Русия, чӣ дар Қазоқистон, берун аз ин давлатҳо низ яъне ки таҷриба омӯзӣ мекунанд, дар Кореяи Ҷанубӣ, инчунин дар Ҷопон, инчунин дар Амрико низ яъне ки мутахассисони мо таҳсил мекунанд дар курсҳои яъне ки аз 10 рӯза то 1 сола такмил ихтисос карда боз гашта ба корхонаи мо омада фаъолияти худро давом медиҳанд. асосан мо кӯшиш мекунем ки ҷавоноеро ба кор ҷалб намоем ё духтарҷавонеро ба кор ҷалб намоем ки дар баробари донистани забони давлатӣ барои мо бисёр зарур аст ки ваё бояд забони русӣ ва англисиро донанд, чунки ҳамаи маводҳо, ҳамаи он адабиётҳое ки мо мутолиа мекунем, истифода мебарем, коркард мекунем, асосан бо забони русӣ ё бо забони англисӣ аст. бинобар ин донистани ин ду забон ҳатмӣ аст, дар баъзе ҳолатҳо ҳатмӣ аст ва мо кӯшиш мекунем ки чунин ҷавононро ба кор ҷалб намоем ва дар натиҷаи яъне ки такмили ихтисоси онҳо барои онҳо осон аст ба дигар давлатҳо сафар кардану
яъне ки аз худ кардани боз нозугои ин касб. Сафарҳои хизматӣ бисёр доштед? албатта дар тӯли 28 соле ки ман дар агентӣ кор кардам аз соли 2000, яъне ки қариб 21 соли охир ман бисёр давлатҳои дунёро гаштам. дар амрикоам хондам, дар Кореяи ҷанубӣ, дар Исроилам хондам, дар бисёр давлатҳое ки собиқ шӯравӣ низ сафарҳои хизматӣ доштам ва ҳам дар курсҳо, ҳам дар семинару конферансҳои байналмилалӣ иштирок кардам. дар Ҳиндустонам такмили ихтисос карда будам. хулоса дар бисёр зиёда аз 30-35 давлат сафари хизматӣ карда, яъне ки ҳам такмили ихтисос, ҳам иштирок дар низои мудаввар, дар конферансҳо. чигуна қабул карданд бонуи тоҷикро? вақте ки соли 2003 аз тарафи агентии обошиносӣ кумитаи ҳифзи маълумоти зист манро ҳамчун зани тоҷик пешниҳод карданд иштирок дар конферанси байналмилалии метеорологҳои ҷаҳон, вақте ки пешниҳод кардам, вақте ки иштирок кардам, барои варо бисёр аҷоиб буд ки гарчанде ки аз собиқ давлати шӯравӣ бисёртар занҳое иштирок карданд ки рӯззабон буданд. танҳо аз тоҷикистон, яъне ки аз осиёи марказӣ як бону, яъне ки тоҷик духтар иштирок кардам ва ба ман суханронӣ вақте кардем, зиёда аз 125 давлат, занҳои 125 давлат иштирок карданд ва аз Афғонистон, яъне ки интихоб карданд ки кадом занҳо бояд суханронӣ кунанд ва бо 6 забон мумкин буд суханронӣ кардан ва ман забони русиро интихоб кардам. ва инчунин аз Афғонистонам як хонум баромад кардан ва дар натиҷаи баромад кардан кафкӯбиҳои зиёд кардан ки дар собиқ давлати шӯравӣ, яъне ки дар худи ҷумҳурии Тоҷикистон низ мутахассисон ҳастанд ва мутахассисони занон ҳастанд ва барои ман як ифтихори баланд буд, зиёд буд ки аз минбари калон ба ҳамкорони худам суҳбат кардам ва дар бораи шароит ва яъне тарзи кори худамон аз чӣ иборат аст, камбудиҳо, беҳбудиҳо ва нақшаҳои ояндае ки дар агентӣ доштим ман пешкаши онҳо гардондам. бону ҷамила, чун аз кору фаъолияти шумо гуфтем, ҳамчун бонуи муваффақ, ҳамчун бонуе ки имрӯз дар баробари тарбия намудани фарзандон дар ҷомеа низ фаъол ҳастед, мехостам пурсон шавам ки истиқлолият имрӯзҳо ба бонуи тоҷик чӣ дод? ба андешаи шумо? ба андешаи ман ки 23 соли ҳаёти ман дар шӯравӣ буд, 22 сол, ва шукронаи Аллоҳ 30 соли охир ман дар истиқлолият дар ҷумҳурии соҳиби истиқлоли худамон умри ба сар бурда истодам ва рӯзҳои нағзтарин ё солҳои нағз беҳтарини ман дар ин давра гузашта истодаанд ва чунки ба мо истиқлолият чӣ дод? Якум ки мо занҳо дар баробари мардҳо, яъне ки соҳиби обрӯ, ихтисосҳои гуногун, новобаста аз оне ки ин ихтисоси мардона ё занона аст, мо метавонем озодона, чунки бинед ки то соли 1993-94 дар агентии обошиносӣ умуман тоҷик духтаро фаъолият намекарданд, ки мумкин ки ин як ташвиқот буд ё ин ки ин надонистани соҳа буд ё ин ки яъне ки вайро муаррифӣ накардани соҳа буд ки тоҷик духтаро мо акнун аз ин соҳа хабардорам набудем. мумкин ки тариқи радио, телевизионҳо яке дар бораи боду ҳаво маълумот мегирифтем ва фикр мекардем ки ин яъне ки худи кормандони телевизион ва радио пешкаш ин маълумотномаро метиҳанд, чунки бисёр маълумоти кам доштем. ва вақте ки ман соли 94 акнун аввал соли 89 сар кардам, яъне ки ҳамчун чӣ гӯям, як талабомӯзам гӯем, яъне ки ман ҳамчун як вақти кӯтоҳ кор кардам, яъне ки таҷрибаомӯзӣ мекардам ва тайёрӣ медидам ки ба мутахассиси соҳа шудан, ки баъдан баъди вафоти падарам ба Бадахшон гашта рафтам. вақте ки омадам, вақте ки корро сар кардам ва як нозукиҳои онро аз худ кардам, ман фаҳмидам ки мо занҳои тоҷик низ азодаи чунин корҳо мебароем ва ин як яъне ки барои не ин ки мардон метавонанд дар ин соҳа кор кардан, мо ҳам метавонем. бинобар ин дар ин соҳа кор фаъолиятро яъне ки сар кардем ва то имрӯз давом дорем. субҳи шумо чӣ гуна оғоз мешавад? субҳ асосан ду писар дорам.
дар хона ки духтар нест, албатта бояд модар кори не ин ки кори давлат, кори ҷамъият, балки дар хона яъне ки бояд ҳамчун модар чой тайёр мекунем, авқоти саҳаргоҳо тайёр мекунем ва бисёртар чунки дар ҳавли зиндагӣ дорам, бисёр вақтҳо баромада осмонро бинам ки оё пешгӯи мо дуруст омад, оё борон додем оли наздик шуда истодааст. бидуни ягон асбоб, бидуни асбоби обу ҳаво. Чунки дар баъзе ҳолатҳо мо ҳатто дар нуқтаҳои ҳавосанҷӣ ҳастанд элементҳо ҳам гӯем, ё ин ки аломатҳое ҳастанд ки бояд ё ин ки дури биниш, яъне ки бад шудани дури бинишро мо асосан бо чашм нигоҳ мекунем. Аллакай дар стансияҳои ҳавосанҷӣ мо кормандои мо медонанд ки аз нуқтае ки ваё мушоҳида мебаранд то амон магазин бошад, ягон мактаб бошад, ё ягон дарахт бошад, ё ягон кӯл бошад, ваё аллакай медонанд ки чанд километр ё чанд метр аст. Бинобар ин вақте ки ваё дури биниш то манфароӣ, вақте ки чангу ғубор мехезад ва дури бинишро паст мекунад, аллакай медонанд бидуни ягон асбоб, бидуни ягон асбоб ё мушоҳида кардани абрҳо ва муайян кардани баландии онҳо ва номгӯи онҳо, чунки абрҳо зода аз 100 чанд номгӯ доранд. Бинобар ин қисми зиёди намин ҳодисаҳо бо чашм яъне ки мутахассис муайян мекунад, лекин ҳароратсанҷо, яъне ки боришотсанҷ, шамолсанҷо ин асбобҳои махсус аст ки барои чунин аломатҳои ҳодисаҳои атмосферӣ зарур ҳастанд. яъне субҳи шумо оғоз мешавад аз тайёр кардани хӯрок ва аз абрҳо дар осмон. мушкил нест дар як вақт ҳам роҳбар будан ва ҳам модар будан, кӯмакрасон надоред? шукри худо бачаҳо калон шуданд, лекин солҳои аввал вақте ки кӯдакон бисёр майда буданд, модарам бисёр ёрдам мекарданд. То ба имрӯзам дар баъзе ҳолатҳо ёрдами модарам ҳамагон ҳаст ки шукрона мегӯем ки дар болои сари мо ҳастанд ва дар ҳама вақт мехоҳад ки мо ба ёрдам кунад. ба он нигоҳ накарда ки синни соли мо аллакай ба як ҷое расидааст, лекин модар шукри худо ки яъне ки маслиҳатгари мо асту фақат дар талошон аст ки моро яъне ки дастгирӣ кунанд. Бинобар ин солҳои аввал вақте ки кӯдакон майда буданд, албатта модарам, хоҳаром яъне ки ба шавҳар баромадагӣ набуданд ва донишҷӯ буданд, бисёр ёрдами калон мекарданд. лекин имрӯз шукри худо ки мана фарзандам дар магистратураи ҷопон дохил шуданд ва дар Токио фаъолияти ваям пешаи кори худашро яъне ки мехоҳад ки касби шуморо интихоб кардааст, чунки дар баъди синфи хатми нум ман ваё ба коллеҷи обҳавошиносии Ӯзбекистон Тошканд бурдам хондан 3 сол. Омада дар Тоҷикистон низ боз дар донишгаҳдаи аграрӣ, дар факултаи гидромелиоратсия хондан. Баъдан 2 сол дар Қазоқистон дар институти олмонӣ ва қазоқӣ хондан дар бахши обҳавошиносӣ ва мана боз имсол дохил шудам ба ҷопон ба магистратура ва ман бисёр ифтихор дорам ки фарзанди ман яъне ки ихтисоси манро пеша гирифтааст ва дар оянда дар ҷумҳурии мо яке аз мутахассисои суҳибтаҷриба шуда кор фаъолият мекунад ва писари дуюмам акнун синфи 11 мехонанд. дар оянда чӣ нақша дорад? нақша дорад ки оча биё ман обҳавошинос нашавам. дар интихоби касб озоданд? озод ҳастанд. Озод ҳастанд ки ягона орзуи ман ки фарзандои ман соҳиби нони худашон, нони ҳалоли худашон шаванд ва танқисӣ накашанд. асос ҳамаи модарон як орзу дорем ки фарзанди мо соҳиби ягон ихтисос шавад ва меҳнат кунад ва яъне ки ба худаш дар зиндагии худаш танқисӣ накашад. ҳамчун зан, ҳамчун модар дар оила ягон принсипҳои худро доред? албатта принсипи асосии ман ин яъне ки фарзандо бояд дар баробари донистани забони давлати тоҷикӣ бояд забони русӣ ва англисиро ҳатман донанд ва ман бовар кунед ки ягон маблағ ё ягон чизеро дариғ намедорам барои аз худ кардани ин забонҳо, яъне ки ба курсҳо ҷалб кардани онҳо ва мефаҳмонам кӯдакҳо ба ки донистани забони англисӣ ва русӣ, донистани забони давлати тоҷикӣ ин ифтихор аст. Шахсе ки маълумоти олӣ мегирад
дар даври шӯравӣ вақте ки мо донишҷӯ будем, донистани забони русӣ ҳатмӣ буд, чунки бисёр корхонаҳо фаъолияташон қисман бо забони русӣ буд ва яъне ки шахсе ки маълумоти олӣ дошт ҳатман забони русиро медонист. ва ҳозир тақозои замон аст ки бо технологияи муосир, бо яъне ки бинед ки худам ки зиёда аз 30 давлатро сафари хизматӣ кардам. Агар ман забони русӣ ва англисиро надонам, ман чӣ хел ба ин давлатҳо сафар мекардам? Бинобар ин ман принсипи асосии ман дар хона ин омӯхтани технологияи муосир ва донистани забонҳои хориҷӣ. Бону Ҷамила, чун аз модар гуфтед, модарро бисёр васф кардед. Агар гӯем ки Бону Ҷамила модарро васф кунад, модари азизро, чӣ гуна васф мекардед? Ман бовар кунед ки ҳар рӯз вақте ки мехезам, гарчанде ки афсӯс аст, ман бисёр афсӯс мехӯрам ки кам ба модарам занг мезанам, чунки вақте ки саҳар мехезам аз боду ҳаво сар карда, аз чою дигар чизо, вақте ки корхона дур омадам, бовар кунед то соатҳои 6 бегоҳ ман ҳама чизро фаромӯш мекунам. Вақте ки рӯзҳои шанбе ё якшанбе ба модарам тез тез занг мезанам ва ё мегӯям ки ҳа раиса, вақтатон пайдо шуд. Ман бисёр мехоҳам ки бисёртар ба модарам бошам, чунки синни солам рафта истодааст ва модаро бузург ҳастанд. Дар ҳақиқат модар бузург аст ва амн ҳавои модар ё ин ки дасти сояи модар ин як давлати зиёд аст. Бинобар ин ҳамаи мо бонувон, яъне ки модарон бисёр мехоҳанд ки писардор бошанд, лекин меҳрубону азизи модар ин духтар аст, дугонаи модар ин духтар аст. Ман ду писар дорам ва шукронаи писарон мекунам, лекин дар баъзе ҳолатҳо мешинам мегӯям якта духтари дигар медоштам, як дугонача медоштам. Бигузор фарзандои мо дар ҳамин давлати соҳибистиқлоли худамон, дар ин давлати зебои худамон соҳиби ихтисос шаванд, соҳиби яъне ки ягон корҳои шоиста шаванд ва зиндагии худшонро пеш баранд. Барои дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносӣ, тарбия намудани насли наврасу ҷавон, умуман фарзанд, нақши зан модар чӣ гуна буда метавонад? Бовар кунед ки нақши зан дар мадди аввал аст, чунки мо модаро ба фарзандои худамон меҳр муҳаббат нисбат ба ҳамсинф, ҳамкор, ҳам хизмат. вақте ки мо модаро бачаҳоро меҳрубонона тарбия мекунем ва дар дили ва ё нафрат нисбат ба бачаҳои ҳамсоя ҷомеа намекунем, фарзанд бо ҳамон меҳру муҳаббат калон мешавад ва барои ҷомеа хизмати софдилона мекунад. ин фикри шахсии ман аст, чунки дар баъзе ҳолатҳо мо модаро нисбат кину адова ё ягон дар дили кӯдакои худмон меандозем ки ин нодуруст аст. Мо бояд ки ҷомеа чӣ қадар солим бошад, чӣ қадар меҳру муҳаббат нисбат ба ҷомеа бошад, пешравиам ниҳоят зиёд мешавад. Дар интиҳои барнома ба бонувон, ба олиҳаҳои тоҷик чӣ гуфтанӣ доред? Гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи бонуво, духтарои ҷавоне ки мехоҳанд дар ҷамъият пешсаф бошанд, пешқадам бошанд ва агар фикр мекунанд ки ба орзуи худашон намерасанд, ин фикрро аз сарашон дур кунанд. Чунки ман 28 сол кор кардам ва имсол муовини директори агентӣ шудам. Муборак бошад. орзу кардам. Пеш аз ин ман 13 сол сардори маркази обҳавосанҷии агентии обҳавошиносӣ будам ва ман мехоҳам ки ба ҳамаи бонуво гӯям ки чӣ дар кор, дар кори ҷамъият, хона, ҳамин орзу кардан дар кор ва ба орзуҳои худашон мерасанд. Дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Чӣ орзуҳову чӣ ниятҳо? орзуи ман ин фарзандам, яъне ки хонадор кардану як мумаи нақш шавам. Саломат бошед. мо ҳам таманно мекунем ки ба орзуҳоятон бирасед. Зиндагӣ бе орзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд, гуфтанд бузургон. Ва дар интиҳои барнома миннатдории худро ба шумо баён мекунем. Ташаккури зиёд ки омадед, вақт ёфтед. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи Олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд муовини директори агентии обуҳавошиносӣ Ҷамила Байдуллоева. Хайр, то дидори баъдӣ, тансиҳату хонобод бошед.